ҳайати тимҳои мунтахаби 16 солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баъди вохӯрии аввали рафиқонаи худ ки бо пирӯзии футболбозони навраси тоҷик анҷом ёфт, машқу тамрин ва истироҳату фароғати худро дар маркази таълимии шуъбаи Бонки Миллии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд идома медиҳанд. Дар ин ҷо барои ҳайати ҳарду даста шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Футболбозону мураббиён дар меҳмонхонаҳои барҳавои замонавӣ истироҳат доранд. Ҷои хоб ва шароити хурду хуроки онҳо мувофиқи матлаб аст. Мы знакомы, значит, с учебным центром Нацбанка. Почему? Потому что в прошлом году мы здесь были. И также мы знаем о том, что здесь тоже достаточно на высоком уровне встречают гостей, встречают, размещают, то есть оказывают, можно сказать, помощь в содействии, в организации проведения вот этих учебно-тренировочных сборов. То есть шикарные условия для проживания, вот, достаточно хорошее питание, то есть именно для спортсменов. Вот. Ну и, конечно же, представлены достаточно удобные и шикарные условия для проведения учебно-тренировочного процесса. футболбозони дастаи мунтахаби 16 солаи Тоҷикистон машқҳои хешро дар майдони варзишии ин осоишгоҳи хушобу-ҳаво ва бозингарони дастаи мунтахаби 16 солаи Ӯзбекистон дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти Тоҷикистон баргузор намуда ба вохӯрии навбатӣ омодагӣ мебинанд. Роҳбарият ва мураббиёни ҳарду даста кӯшиш доранд дар вохӯрии рафиқонаи навбатӣ маҳорати хуб нишон диҳанд. дар бозии аввал дастаи Ӯзбекистонро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кардем ва бозии дигарамон рӯзи 24 мебошад ки боз бо ҳамон даста бозӣ дорем. мо аз он хеле хурсанд ҳастем ки бо ҳамин хел давлатҳо бозиҳои рафиқонаамонанд ва фаҳмишу бозии мо ба сатҳи ҳамо расида мерасад. мо ташаккури худро ба Федератсияи футболи Тоҷикистон мерасонем ки ба мо ин гуна шароитро муайё гардонааст. ҳайати ҳарду даста аз дастгирию таваҷҷӯҳи Федератсияи футболи Тоҷикистон нисбати онҳо барои ташкили чунин шароити созгор изҳори қаноатмандӣ мекунанд, зеро роҳандозӣ намудани чунин вохӯриҳои рафиқона ба болоравии малакаи маҳорати футболбозони ҳарду даста ва мустаҳкамшавии алоқаи дӯстӣ байни ду кишвари ҳамсоя мусоидат менамояд. Вохӯрии дуюми рафиқонаи тимҳои мунтахаби 16 солаи Тоҷикистону Ӯзбекистон санаи 24 сентябр дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор мешавад.